дар вилояти Суғд давоми 3 рӯзи моҳи январи соли 2024 3 ҳодисаи нохуши сӯхтор сар задааст. Ҳамаи ин ҳодисаҳо дар манзили истиқоматии сокинон ба амал омадааст. Санаи 2 январ ҳодисаи сӯхтор дар шаҳри Бӯстон ба қайд гирифта шудааст ки дар натиҷа хошокхона сӯхта зарар дидааст. зарари умумии сӯхтор 7090 сомониро ташкил медиҳад. дар ин бора аз раёсати хадамоти давлатии оташнишонии вилояти Суғд субҳи имрӯз санаи 3 январ хабар дода таъкид намуданд ки ҳодиса бинобар беэҳтиётӣ рух додааст. санаи 2 январ дар шаҳри Бӯстон дар манзили истиқоматиш ҳодисаи сӯхтор ба қайд гирифта шуд ки хошоки дурушти чорво дар ҳаҷми дар 900 килограмм сӯхта зарар дид. баъди соати 12 шаб ҳодисаи сӯхтор рух додааст. сабаб ва маблағи зарар муайян карда мешавад. ҳодисаи дигари сӯхтор дар манзили истиқоматии сокини ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ба амал омадааст. соати 5:10 дақиқаи санаи 2 январ он ҳодисаро ба қайд гирифтанд. дар натиҷаи он дохил ва болопӯши манзили истиқоматӣ дар масоҳати 60 метри мурабба сӯхта зарар дидааст. сабаби сӯхторро ба нодуруст васл намудани ноқили барқии ошхона алоқаманд мекунанд. зарари молиявии он 25500 сомониро ташкил намудааст. 5 сола 10 сола ҳодисаҳои нохуши сӯхторро таҳлил кунем. ҳодисаҳои нохуши сӯхтор зиёда аз 90% онҳо дар манзилҳои истиқоматии шаҳрвандон рух медиҳад ки ин айсоби беназоратӣ ё ки риоя накардани қоидаҳои оддитарини бехатарӣ аз сӯхтор сабаб мешавад. аз тамоми шаҳрвандони вилояти Суғд эҳтиромона хоҳиш мекунем ки ба қоидаҳои бехатарӣ аз сӯхтор қатъиян риоя кунанд. ҳангоми истифодабарии оташ барои пухтани хӯрок, гарм кардани манзилҳои истиқоматӣ, истифодаи таҷҳизотҳои барқӣ назорати доимӣ гиранд. фарзандони худ, кӯдакони худро таҳти назорат гиранд. бевосита пешгирии ҳодисаҳои нохуши сӯхтор мешавад. сӯхтори дигаре ки сар зад ин дар ноҳияи Кони Бодом аст. сӯхтор дар ҷамоати деҳоти Патар рух додааст. дар натиҷа ҷойи нигаҳдории чорво ва ҳезиму хушк сӯхта нобуд гардидааст. зарари он беш аз 5000 сомониро ташкил намудааст. дар умум дар 3 рӯзи моҳи январи соли 2024 3 сӯхтор дар шаҳру ноҳияҳои Кони Бодом, Бӯстон ва Бобоҷон Ғафуров ба қайд гирифта шудааст. дар натиҷаи сӯхторҳо 38090 сомонӣ зарар ҳисоб карда шудааст. хушбахтона талафоти ҷонӣ нест. гузориши Мафнун Шукур ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.